ҳамада салом алейкум дӯстон, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо мисли ҳамешагӣ. Имрӯз гап мезанем дар бораи як мавзӯе ки шумо дархост кардагӣ будед, дар бораи фаромӯшхотирӣ ва дар умум дар бораи хотира. Ва чунин мавзӯъро ман интихоб кардам ки дар бода ҳавои тоза ба навор бигирем, чунки инам яке аз чизҳое ҳастае ки ба хотира алоқамандӣ дорад, яъне ки бода ҳавои тоза, табиат. Дар умум хотира ин чизи хеле ҳам муҳиме ҳастае ки метавонанд сабабош бемориҳо бошад. Бозам бародаро шумо мумкин ҳайрон шавед ки ҳастае чунин беморие ки одам фаромӯш карда наметавона ҳичира ва инашам беморие. Яъне ки дар умум оне ки мо ягон чиза фаромӯш мекунем и хубе, бад нест. Лекин ба он нигоҳ накарда ки ягон компютере ки имрӯз банда ихтироъ кардагиа баробари хотираи одамизод нест хотираш. Лекин бо вуҷуди ин як чизои оддие ки мисол ба мисли оне ки мо аз хона мебароем, фикр мекунем. Ман дари хонаро маҳкам кардам ё ин ки накардам. Фаромӯш мешавад. ва ё ин ки ҳуҷраи дига мерай, мести қаи тараф нигоҳ мекунӣ, фаромӯш мекунӣ ки дар умум чӣ ба ин ҳуҷра омадӣ. Ва ё ин ки дар ҷои корот ягон ҷо меҳмонӣ ё ин ки ягон ҷои нав мерай, як гурӯҳ одаморо бо ту шинос мекунанд ки агар шуморашон аз 3 нафар зиёд боша, ту аллакай фаромӯш мекунӣ баъде ки сеюмша номша гуфтан, номи якумаш аёдат мебирояд. Ва ин чизҳои оддиам бародаро. Ё ин ки дар хона хуб медонӣ ки як 3-4 чиз лозим айта, мерай мағоза, рӯйхат намекунӣ, мегӯӣ ки амихай 3-4 чизе ака нахоҳ аёдам бирояд. Мерай мағоза, харид мекунӣ, миёӣ, мефаҳмӣ ки аз ҳама чизи муҳиме ки барош бояд мағоза рафтагӣ бидӣ, ура нагирифтаю, дигар чизҳоро гирифтаи омадаӣ. Яъне ки ба ин қадар бахуатии хотираи одам ки ягон компютер баробари ӯ нестае. Пас чӣ ба ин қадар чизҳои оддиро фаромӯш мекунад? Ба бисёриҳо ин кор ҳаст ва роҳи ҳалчам ҳаст. Бе ягон дорову дармон якчанд усулҳои худша дорад. Ва дар ин видео дар ин бора гап мезанем. Дӯстон, ин як порчае аз барномаи VIP канали ман бо номи SM Palang VIP аст. барои ба VIP канал ворид шудан ссилкаи дар якум комментария будара хабар бигирен. Тавассути ҳамин ссилка метавонед ки вориди ин канал шавен. ва ё ин ки айни замон дар рӯи экрани шумо значоке ки баромадагиа ҳамира пахш кунен, метавонен ворид шавен.